салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Фирӯза Ҳафизова ҳамад мешунед, сарояндаи тоҷик хидмон. Як хеле вақт буда буд ки чанд сол пеш буд ман видеош карда будам рости. Як ди гапое зада будем гуфту гапо. Ба ҳар ҳол одами айда одам вақте ки миёя ба дастараша фикр мезана иншааллоҳ о мега бес мега чӣ кор карда мега. Барои ҳамин апай Фирӯза хафа шида бошӣ, яке аз мободои малол шидагӣ бошӣ. узр бахшиш барое ки намефорам ки мисол як бародара ё як хоҳара ё ягон каси дигара гуфти гапо на танҳо мусалмон фақат да, балки ғайри мусалмон ҳам боша фарқ надорад да, хафа кунем да. барои ҳамин аллоҳи меҳрубон моро бубахша ва тамоми дигар касое ки ҳастанд, мисол яке аз мо мабодои ранҷ